салом азизон, ман шуморо бо навиди бомдодии рӯзи шанбе ва он хабари гузоришҳое ки то ин замон дар сомонаи мо cw.ozodi.org нашр шудааст шинос мекунам. хуб мутаваҷҷеҳ бошед ва шурӯъ мекунем аз он ки оҷонсии зидди фасоди тоҷикистон гуфтааст ки баррасӣ ва ё тафтиши парвандаи раҳбари ширкати Умед 88-ро ба анҷом расондааст ва бояд гуфт ки Раҷаб Одинаев раҳбари ширкати Умед 88 ба он айбдор мешавад ки 171 миллион қарзашро аз вазорати молия пардохт накардааст. раҳбари ширкати Умед 88-ро дар моҳи октябри соли гузашта баъд аз суханронии Эмомалии Раҳмон президенти Тоҷикистон дар мулоқот бо соҳибкорон боздошт карда буданд ва оҷонсии зидди фасод мегӯяд ки ба зудӣ бояд парвандаи Раҷаб Одинаев ба додгоҳ ирсол шавад. дар айни замон пайвандони Раҷаб Одинаев умедворанд ки додгоҳ ӯро сафед мекунад ва бегуноҳии ӯ собит мешавад. хуб мо низ хоҳем дид ки додгоҳ чӣ ҳукм мебарорад дар нисбати раҳбари ширкати Умед 88. ва хабари дуюм дар робита ба он аст ки маркази исломшиносии назди президенти Тоҷикистон иддао дорад ки ҳизби ҳамакнун мамнӯи наҳзати исломии Тоҷикистон талош дорад дар кишварҳои пасушӯравӣ бахшҳои худро таъсис бидиҳад. дар ин бора ин марказ дар нашрияҳои давлатӣ мақола чоп кардааст ки дар он гуфта мешавад ки ҳизби мамнӯи наҳзати исломии Тоҷикистон аз ҷумла дар Русия, Узбекистон ва Қирғизистон фаъол шудааст ва бо ҳамин васила мехоҳад ки вазъи минтақаро ба ҳам бизанад. раҳбари ин марказ Файзулло Бародзода гуфтааст ки ин иддао беасос нест. онҳо далел доранд ки ин гуфтаҳои онҳоро исбот мекунад ва ӯ гуфтааст ки онҳо собит карданд ва медонанд ки ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон ба як хатари бузург дар минтақа табдил меёбад. ин гуфтаҳои Бародзода дар ҳоле аст ки рӯзи 24 май аллакай Абдураҳим Қаҳоров дабири шӯрои амнияти Тоҷикистон ба нашрияи русӣ Камирсанд гуфтааст ки аъзои ҳизби мамнӯи наҳзати исломии Тоҷикистон ҳамроҳ бо гурӯҳи дигари тундрав дар наздикии марзи Тоҷикистон пойгоҳ месозанд ва мехоҳанд вазъиятро дар Осиёи марказӣ ба ҳам бизананд. ин ҳам дар ҳолест ки дар посух ба ин иддао Маҳмудҷони Файзраҳмон сухангӯи ҳизби мамнӯи наҳзати исломии Тоҷикистон мегӯяд ки ин иддао беасос ҳастанд ва ҳаргиз онҳо дар фикри таъсиси пойгоҳ дар ҳеҷ аз кишварҳои Осиёи марказӣ набуданд, балки худи ҳизбам дар аввал 40 000 аъзо дошт ва онҳо ҳамакнун дар кишварҳои мухталиф аз ҷумла таври ӯ худи ӯ мегӯяд дар Русия, Қирғизистон ва Узбекистон ба сар мебаранд, вале онҳо фаъолияти ҳизбӣ надоранд, балки ба зиндагии маъмулии худашон машғуланд. ба гуфтаи Маҳмудҷони Файзраҳмон бо ин васила ва бо ин иддаоҳо мақомоти Тоҷикистон мехоҳанд ки хатари ҳизбро боз ҳам бузургтар нишон бидиҳанд ва кишварҳоро таҳрик бидиҳанд ки ин ҳизбро дар дохили он кишварҳои дигарам мамнӯъ кунанд. ва зоҳиран аллакай воқеан ҳам кишвари Тоҷикистон як навнигаронии худро дар робита ба аъзоёни ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон баён мекунад, чун чанде пеш аллакай раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар баромадаш 2 ҳафта пеш дар ин бора гуфта буд ва дар назди сафорати Эрон ҳам ҳафтаи пеш эътирозгарон ҷамъ омада буданд ва дар ин бора эътироз карданд ва гуфтанд ки бояд ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон фаъолияташро камтар кунад, онҳо террорист ҳастанд ва дигар гуфтаҳо. хулоса аз ин пештар ҳам худи мақомоти Тоҷикистон баъзе аз кишварҳои шарикашро ба он муттаҳам кард ки онҳо ин ҳизбро ҳамчун террорист эълон намекунанд ва аз онҳо пуштибонӣ мекунанд. хабари сеюми мо марбут ба кӯмаки оҷонсии байналмилалии энержии ҳастаи МАГАТЭ аст ки барои Тоҷикистон як дастгоҳи радиотерапия тақдим кардааст. ин дастгоҳ кӯмак мекунад ки беморони саратон шифо ёбанд ва тавре аз маркази саратоншиносӣ вазорати тандурустӣ ба радиои Озодӣ гуфтанд, ин дастгоҳ ба вилояти Суғд супорида шудааст ва қаблан ҳамин гуна дастгоҳ дар Душанбе низ тақдим карда шуд ва бо ин дастгоҳ беморон метавонистанд табобат бигиранд ва масъулони
آژانسی بین‌المللی مگاته میگویند که در سوق نصب کردن این دستگاه اهمیت منطقوی دارد، چون که برای تبابت این بیماری از کشورهای همسایه نیز مراجعت میکنند، چون که در دیگر کشورهای منطقه این دستگاه وجود ندارد. و باید گفت که طبق آماری که تا امروز روی دست هست، تا کنون در تاجیکستان 3000 بیشتر از 3000 نفر با بیماری سرطان به قید گرفته شدند که آنها بیماری شکل بد رو دارند و حکومت تاجیکستان برای تبابت این گونه بیماران در یک سال 60 سومانی پرداخت میکند و باقی مانده خراجات تبابت از سوی خود پیوندان بیماران انجام داده می شود. خلاصه این چند خبری بود که ما در دست داشتیم. خبرهای نو را از سامانه ما www.azadi.org پیگیری کنید.